ассалому алайкум дӯстон азиз, мошини навбати мо Infiniti сафед 2013. салонаш фул дӯстони азиз, лук, кожни салон, камераш 360 градус ба ҳама тарафа ҷавобгӯ аст. масъалаи расходаш бисёр нест бародаро. 5-6 моторуш бензин барои бойбачаҳо, ну камбағалон сувори карданаш метавонанд ба кадом хотир, барое ки расходаш камае бародаро, қимат нест мошин. масъалаи пробегша ташвиш нашед бародаро. 198 родной, крутит караги нестай. 4 та баллони нав все сезони. мошини раисаи нархша моқа қимат нестай. 2 миллиони 900 бо чақчақ мешавад. Паноҳи худо.